дар шаҳри Саравшан рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро бо баргузор намудани ҷамъомади идона таҷлил намуданд. раиси шаҳри Саравшан ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд зимни суханронӣ иброз доштанд, ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи тақдирсоз барои якпорчагии Тоҷикистони собиқистиқлол таъсис ёфта, имрӯз ба сипари тавоно ва кафили амнияту суботи кишвар табдил ёфтааст. аз оғози таъсисёбӣ то имрӯз артиши миллии мо ба мактаби тарбияи ватандӯстӣ ва ватандорӣ ва матонату мардонагӣ табдил ёфта, дар сафҳои худ ҷавонони обутобёфтаро ба камол расонидааст. имрӯз ҷавонони бо нангу номуси мо хуб дарк мекунанд, ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист. гуфта шуд, ки артиши миллӣ яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ба шумор меравад ва сарбозону афсарон, хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳифзи марзубум, пойдории сулҳу субот, ваҳдату ягонагӣ ва ҳифзи дастовардҳои замони собиқистиқлолӣ саҳми арзишманд мегузоранд. ҷавонони ватандӯст бо дарки баланди масъулият ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро мекунанд. дар идома як қатор пешсафон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳоди аҳли нишаст гардид, ки ҷонисорию мардонагии афсарону сарбозон, пойдории сулҳу субот ва дастовардҳои замони собиқистиқлолиро васф менамуд.